Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа дар каноратон ҳастам. Салом. Нахуст муруре хоҳем дошт ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 5 июн. Зиндагӣ дар хаймагоҳ. Сокинони аз сел зарардидаи Хуросон то бунёд шудани манзилҳояшон дар хаймаҳо ба сар мебаранд. Ҳукумат омад, давлат омад, бо ҳамин гудкор инами хоначаро дод, бо инами соҳибон касону ҳамагӣ буд. Дар ҳоле ки тиҷорати маҳсулоти саноатӣ дар бозори панҷшанбеи Хуҷанд барқарор гашт, президенти Тоҷикистон аз додани сабукиҳо ба соҳибкорон гуфт. Барои оила барпо кардан Евгений Абдулло шуд ва акнун ҷуфти ошиқ дар орзуи фарзанд ҳастанд. Духтарча боша хубай, хонадумод мешавад, бачаам боша хубай, келини хона мешавад. Моҳи гузашта боронгариву селхезӣ ба такрор дар ноҳияи Хуросон 2 нафарро кушт ва ба садҳо хона зарар расонд. Таъхир дар тақдими кӯмак боис шуд, ки сокинон ба хотири ҷалби таваҷҷӯҳ шоҳрои Бохтар Душанберо бастанд. Дар пай муовини сарвазири Тоҷикистон бо раиси вилояти Хатлон барои мулоқот бо мардум ба ҷои ҳодиса рафтанд. Феълан сокинони осебдида дар ҷои амн ва дар хаймагоҳе ба сар мебаранд. Орзуи Карим вазъи онҳоро аз наздик мушоҳида кард. Салом бинандаҳои азиз, мо дар ноҳияи Хуросон қарор дорем, дар маконе ки мақомоти ноҳия ва кишвар барои онҳо хаймаҳо тақдим карда ва замин барои сохтумон. Ҳамин гуна хаймаҳо барои сокинон низ тақдим шудааст. Мо дар хонаи як пиразан, хаймаи як пиразан бо чанд набирааш қарор дорем. Шароито чӣ хел аст? Хай, шароитомон ин ҳами хаймаҳоро додам. Хай, бо инами хӯроквориша таъмин кардак. Ҳама чиз таъмин кардак. Ҳамон рӯзи ҳодиса чӣ хел дошт? Се шавда берун мондем. Хай, инами ко хай ҷафтан як қурбият олосонда, як душонда сартон. Боз саҳар ҳукумат омад, давлат омад, бо ҳамин гудкор инами хоначаро дод, бо инами соҳибон касону ҳамагӣ буд. Аввал болои масҷид буданд, бо инҷо ки замин тақсим карданд, бо инҷо оварданд. Хола Сафия чанд солаед шумо? 75, 76 сола. Ҳамин зери хайма зиндагӣ кардан чӣ хел бошад? Хаяк охи чӣ бигӯм, ай ҳеҷ ке гили ман нестам. И хони маро на давлат вайрон кард, на милиса вайрон кард, на ҳукумат вайрон кард. Амраи Худо шиду и хона вайрон шид, хай намир додам. Билохира тоҷирону соҳибкорони Тоҷикистон ба таври мушаххас огаҳ шуданд, ки дар давраи сирояти коронавирус аз чӣ сабукиву имтиёзе баҳраманд хоҳанд буд. Сару садо дар ин бора аз замони эътирофи пандемия, яъне аз 30 апрел зиёд буд. Имрӯз президенти Эмомалӣ Раҳмон фармонеро имзо кард, ки барои кам кардани таъсири паҳншавии бемории COVID-19 ба иқтисоди кишвар, ба чанд соҳа ва соҳибкорон сабукӣ додааст. Ҳамкорам Абдулло Ашуров бо омӯзиши матни ин фармон машғул шуд ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулла, салом. Ва нахуст бигӯ, ки ин фармон мушаххасан ба киҳо кӯмак мекунад ва ба кадом қишр имтиёз медиҳад? Салом Шаҳло. Мувофиқи ин фармон бештар ба соҳибкорон имтиёз дода шуд. Ба онҳое ки дар бозорҳо кор мекунанд, онҳо метавонанд муваққатан аз пардохти андоз озод бошанд. Бар асоси фармони раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аз 1 апрел то 1 сентябри соли 2020 ба иншоотҳои соҳаи сайёҳӣ, меҳмонхонаҳо, ошхонаҳо, марказҳои саломатию варзишӣ, осоишгоҳҳо, ширкатҳои ҳамлу нақли мусофиркашонии байналмилалӣ ва аэронавигатсия таътили пардохтҳои андозӣ пешбинӣ мешавад. Ҳисобкунии фоизҳо барои саривақт пардохт нагардидани андозҳо барои ҳамин давра манъ шудааст. Яъне ин қабил ширкат ва соҳибкорон аз пардохти андоз озод нашуданд, танҳо дар ин давра метавонанд онро напардозанд. Аз 1 май то 1 августи соли 2020 ширкатҳо ва соҳибкороне ки аз давлат бино иҷора гирифтаанд, аз пардохти иҷорапулӣ озод мешаванд ва агар андози иҷтимоиро напардозанд, онҳоро ҷарима намекунанд. Дар ҳамин муддат, яъне аз 1 май то 1 август, тоҷироне ки дар бозорҳо ва марказҳои савдо бо патент фаъолият мекарданд, мисли сартарошхонаҳо, кошонаҳои ҳусн, ателияҳои муд, корхонаҳои хурди дӯзандагӣ аз пардохти пули патент озод шуданд. Абдулло, имтиёзҳое ки гуфтӣ бештар ба тоҷирон, соҳибкорону косибон дахл дорад. Сокинони оддӣ, шахсони ниёзманд чӣ? Оё онҳо низ аз кӯмаке баҳравар мешаванд? Бале, Шаҳло, қисман баҳравар мешаванд. Тавре дар ин фармон гуфта мешавад, ба гурӯҳҳои осебпазир, аз ҷумла иштирокдорони ҷанги дуввуми ҷаҳон, маъюбон, кӯдакони ятиму бесаробон, оилаҳои камбизоат, оилаҳои бесаробонмондаи муҳоҷирони меҳнатӣ ба андозаи як музди меҳнати ҳадди ақал кӯмаки яквақтаӣ намегиранд. Музди ҳадди ақал, ёдовар мешавам, 400 сомонӣ аст, яъне ин тоифа ҳамин миқдор кӯмак хоҳанд гирифт. Як нуктаи дигар ин аст, ки мувофиқи ин фармон то охири соли равон арзиши нерӯи барқ, об, оби полезӣ, алоқа ва хидматрасониҳои коммуналӣ гарон карда намешаванд, ҳарчанд чунин нақшае то содир шудани ин фармон вуҷуд дошт. Барои онҳое ки дар бонк амонат доранд, хушхабар ин аст, ки аз фоизҳои даромади онҳо минбаъд на 12%, балки 6% андоз ситонида мешавад. Барои онҳое ки аз бонк баръакс қарз доранд, ҳукумат дастур дод афроде ки аз 1 май то 1 октябр қарзи худро сари вақт пардохт карда наметавонанд, бонкҳо ҷарима набандад. Мақомоти Тоҷикистон ҳарчанд дар охири моҳи апрел мавҷудияти коронавирусро дар кишвар тасдиқ карданд, аммо ба таъкиди коршиносон таъсири пандемия ба иқтисоди кишвар ҳанӯз аз моҳҳои феврал-март оғоз шуда буд. Муҳимтарин паёмади иқтисодии коронавирус ба таъкиди таҳлилгарон коҳиши интиқоли пул аз Русия ва паст шудани қурби асъори миллии сомонӣ аст. Ба ин хотир коршиносони иқтисодӣ дар Душанбе мегӯянд, ҳукумат бояд хеле барвақт ба соҳибкорон, ки аз буҳрони пешомада осеб диданд, сабукиҳо медод. Хуб, ва ин сабукиҳо дар ҳоле дода мешавад, ки баъзе аз тоҷирон аллакай барои моҳҳои май ва июни имсол маблағи андозашонро супориданд. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат. Дар шимоли Тоҷикистон бошад, баъди чанд ҳафтаи таътил теъдоде аз тоҷирони молҳои саноатӣ дар бозори Панҷшанбеи Хуҷанд ба кор оғоз карданд. Бозгашти онҳо ба савдо дар доираи ба тадриҷ сабуктар шудани карантин дар вилояти Суғд имконпазир гардид. Бозори Панҷшанбе, ки макони кори садҳо нафар маҳсуб мешавад, маркази дастрас намудани молу маҳсулот барои тоҷирон ва сокинони дигар шаҳру ноҳияҳо низ ҳаст. Амриддин Олимов бо ҷузъиёти бештар. Нармтар шудани карантин дар Хуҷанд даҳҳо тоҷиру соҳибкори бозори Панҷшанберо баъди як моҳи карантин сари кори худ баргардонд. Рӯзи панҷшанбеи 4 июн бузургтарин фурӯшгоҳи маркази Суғд серодам ва савдо гарм буд. Як ҳафта дам гуфтиму бобром. А дигаро чӣ кор намекардагиё? Акун болохонаҳо ман акун ду-се рӯз эсин бром досия. Полни сахт буд боло. Як ҳафта эсе ҳама уже бром доз якта якта. О, раҳмат. Ина гуфтан ки кор барояд? Не, оли нагуфт, яна ҳама ави худаш бром доз. Оли ҳеҷ кас ба барои дам гирид ё отдих кунтон гуфтигишон не, ҳама хоҳиши худаш ки отдих мекунад. Хӯрокфурӯшӣ, гӯшт ва меваю сабзавотфурӯшӣ дар толори асосии Панҷшанбе доиман боз буд. Моҳи июн дуконҳое боз шуданд, ки маводи ғайриғизоии рӯзгор мефурӯшанд. Ин қисмати дуконҳо дар ошёнаи дуюми Панҷшанбе ҷойгиранд. Мирзо дар ин ҷои хурд дар роҳрави ошёнаи дуи бозори Панҷшанбе ба майдафурӯшӣ машғул аст. Мегӯяд, баъди як моҳи танаффус ба кор баргашт. Мо чор писар ҳастем. Масъалаи буҷаи зиндагӣ мо камтар ҳамон бародаро ҳама дастгирӣ карда, мо ёрдам кардем. Ин қадар ки мо маълум не. Асабе ки мо чор фарзанд писар аст. Асабе мо ҳар хел. Ҳукумати шаҳри Хуҷанд аз аввали моҳи июн карантини алайҳи бемории фарогири COVID-19-ро камтар кард. Тарабхонаву ошхона ва корхонаҳои хурд дарҳои худро боз карданд. Аммо карантини бозору фурӯшгоҳҳои бузурги матоу либос ва ҳамин гуна мағозаҳои фурӯшгоҳҳо давом дорад ва дарҳояшон ҳамоно баста аст. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Дар ноҳияи Восе як ҷуфте барои фарзандхонӣ ба ҳукумат муроҷиат кардааст. Сокини рустабори ин ноҳия ба хотири хонадор шудан ном ва дини худро иваз намудааст. Ҳоло ин оила мегӯяд, барои хушбахтии комилашон танҳо фарзанд намерасад. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора мегӯяд. Абдулло Светлецкий, сокини рӯзтабори ноҳияи Восе, 2 соли пеш бо маслиҳати ҳамсояҳо оиладор шуд. Мегӯяд, то ин вақт бо модараш зиндагӣ мекард ва баъди фавти модар барои танҳо намонданаш оила барпо кард. Евгений Светлецкий баъди оила барпо кардан дини исломро пазируфта, номашро ба Абдулло иваз кардааст. Мегӯяд, оилаи солим дорад, аммо соҳиби фарзанд нашудан ӯро каме ғамгин кардааст ва бо ин ният бо маслиҳати ҳамсар ба ҳукумат муроҷиат карданд, то кӯдакеро гирифта ба воя расонанд. Ниятам он қадаре ки омади зиндагида синни солум рафтагӣ, дар омади хонадорида, яъне ки нишонаи хона бимона, омади хонадор монда шава дар хона, наследник гуфтанияй. Ҳамсари Абдулло Светлецкий дар яке аз муассисаҳои ноҳияи Восе фарош кор мекунад. Сангимо Муминова гуфт, рафта аз ташхис гузаштанд ва ташхис дақиқ кардааст, ки онҳо наметавонанд фарзанддор шаванд. Хонум Муминова мегӯяд, ҳадафашон барои ба фарзандхонӣ гирифтани кӯдаке қатъӣ аст. Хулоса да омадам фарзанд бигирам, нишонаами дар дасти ма бимона, серан ами гулак ҳама бигирам, бачаду мегам ба хелӣ мебарад, бо гулакдор мешавад. Абдулло Светлецкий ҳоло 58 сол дорад ва маъюби гурӯҳи дуюм аст. Ин мард мегӯяд, ки духтар ва ё писар будани фарзанди ояндаашон барои онҳо фарқе надорад. Духтарча боша хубай, хонадумод мешава, бачаам боша хубай, келини хона мешава. Дар ҳукумати ноҳияи Восе ҳам тасдиқ карданд, ки ин оила ба онҳо дар мавриди фарзандхонӣ муроҷиат кардааст. Ба гуфтаи масъулони мақомоти маҳаллӣ, дар сурати пайдо шудани модароне, ки аз фарзандонашон даст мекашанд, омодаанд кӯдакро ба ин оила диҳанд. Абдулло мегӯяд, ҳоло бо ҳамсараш ошиқи ҳамдигаранд ва дуо мекунанд, ки соҳиби фарзанд шаванд. Дар ҷануби Тоҷикистон мемонем. Ҳафтаи гузашта мо дар барнома аз бедодгарии малахҳо дар заминҳои ноҳияи Вахш гузориш доштем. Кишоварзон барои мубориза бо лашкари ҳашароти зиёнрасон аз мақомот кӯмак хоста буданд. Онҳо мегуфтанд, дар танҳоӣ аз уҳдаи маҳви малахҳо намебароянд. Зоҳиран ин гузориш ба гӯши мақомот расид ва кор ранги дигар гирифт. Гузориши Орзуи Каримро Каюмарси Атом тақдим мекунад. селаи малахҳоро бо заҳрхимикатҳо нобуд мекунанд. Мақомот баъд аз гузориши радиои Озодӣ дар бораи ҳамлаи малахҳо ба киштзору боғи сокинон ба кӯмаки деҳқонон рафтанд. Рӯзи 27 май сокинони ҷамоати Машъал дар ноҳияи Вахш мегуфтанд, ки селаи малах қисме аз зироат ва ҳосили дарахтонро нобуд кардааст. Шумо худтон мушоҳида кардед, ки миллиард миллиарда ира ма айкиҷо меёрам, маблағгузорӣ мекунам. Ҳоло мошини махсусе барои тоза кардани малахҳо дар хоҷагии Шоҳсафари Аюби ноҳияи Вахш дору мепошад. Чуне ки шумо ҳозир шоҳиди ҳол ҳастед, ба тариқи заҳрҳои химиявӣ мо ҳамин хавфу хатари малахро дар якҷоягӣ бо масъулони ҳамин хавфу бартараф сохтани хавфу хатари малах ҳамин хатарро бартараф карда истодаем. Абдуназари Саид дар беш аз 1 гектар замин кадуву тарбуз ва полезиҳои дигар дорад. Ҳарчанд зарари расидаи малах кам нест, вале аз кишти боқимондааш умед дорад. Ман аз ҳукумати ноҳия, аз ҷамоати худи мо доруҳои кимиёӣ ёрдам карданд, сӯзишвориҳо ёрдам карданд барои техникаҳо, техникаҳоро оварда ёрдам карданд, ки то ин ки ҳамин ҳашаротҳои зараррасонро сари вақт нест нобуд кунем. Мақомоти ноҳияи Вахш мегӯянд, ки малахҳо аз марзи Афғонистон ворид шуда ба шаҳру ноҳияҳои атроф парвоз мекунанд. Онҳо мегӯянд, агар ба зидди малах дору напошанд, боз ба кишоварзони дигар зарар мерасонанд. Малахе ки ҳоло дар ноҳияҳои вилояти Хатлон бедодгарӣ доранд, марокашӣ ном дошта, садҳо дона тухм мегузоранд. Дар сурати нест нашудан ба яке аз маҳсулоти асосии содиротии Тоҷикистон пахта низ зарар хоҳанд расонд. Ва бо вуҷуди баста будани марзҳои Қазоқистону Ӯзбекистон бо сабаби пандемияи коронавирус, даҳо шаҳрванди дигари Тоҷикистон дар марзи Жибек Жолӣ ҷамъ шуданд. Шаҳноза Ҳасанова гуфт, дар давоми 2 шабонарӯзи охир дар марз тахминан 50 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон ҷамъ омаданд. Хуб, инҷо барномаи ахбори имрӯзро ба поён мерасонем. То мулоқоти баъдӣ дар ҳафтаи нав, бинандагони азиз, шумо метавонед шабонарӯзӣ хабарҳои тозаро аз вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Агар мехоҳед гузоришҳои рӯз ва ҷолибро тамошо кунед, Озодӣ видео канали мо дар ихтиёри шумост. Ман шуморо дар ҳафтаи нав бо хабарҳои тоза мунтазирам. Худо нигаҳдорад.